ассалому алайкум дӯстони азиз, тамошобинони муҳтарам ва обуначиҳои канали мо Arzon TGK. Дӯстони азиз, имрӯза навор фақат мошинҳои Opel Vectra-ҳо шудагиҳай, Vectra A, B, S шудагиҳай. Хулоса маълумот навора бо диққат то охир тамошо кунед. Ва дӯстон, нафароне ки мошинҳои фурӯшӣ ё ки хонаҳои фурӯшӣ хулоса барои реклама кардан чизе ки дошта бошед, маълумот дар WhatsApp 911 32 43 44. дӯстон, дар ҳамаи WhatsApp суратҳоҷа қатъӣ маълумотҳои пурра ашроӣ кунед. Мошинҳои шуморо реклама карда дар кӯтоҳтарин муддат фурӯхта медиҳем. Лайкҳоро по-братски бизанед, дар канали Arzon TGK обуна шавед, чунки дастгирии шумо пешравии мост. ассалому алайкум дӯстони азиз, мардуми муҳоҷир. Марҳамат, боз ширкати бародармон Хуршедро ба шумо тавсия медиҳем ки беҳтарин ширкат мебошад. 10 сола дар ҳамин кор таҷрибаи корӣ дорад. Барои шумо дӯстон, аз Москва ва Московский област гирифта ба ҳама ҷойҳои ҷумҳурии Тоҷикистон равон мекунад. махсусан ба шаҳри Душанбе, шаҳри Бохтар, шаҳри Кӯлоб, шаҳри Хуҷанд, Панҷакен, Калхозобод, Регар, Дангарак, Ҷидикӯл ва ғайра. яъне ки дӯстони азиз, ба ҳама ҷойҳои ҷумҳурии Тоҷикистон равонтон мекунад. Бо дили пур марҳамат равон кунед бо нархҳои арзон, яъне ки нархаш арзон мебошад. нархи 1 килобор 4 та рақам дорад. рақамҳои WhatsApp монагия. ҳатман дӯстон аз номи сомонаи мо Насим Теҷи метавонед муроҷиат кунед. аз номи сомонаи мо ҳатман салом расонед. дӯстони азиз, инак мегузарем ба якумин Vectra-и имрӯзамон. Opel Vectra мебошад. кузуфи седан, солаш 1995 сол. дар ҳолати хуби техникӣ мебошад. ба кор тайёр, срочна мошин находуҳай гуфтагиай. хоб газу бензин кор мекунад. дар масъалаи документош ҳеҷ гуфтагӣ нестай. қарор дорад мошин айни ҳол дар шаҳри Душанбе. нархи мошина 14000 сомонаш мегӯяд. дӯстони азиз, боз камтара гирия савдо мешавад дар рақамҳои 179 76 83 70. марҳамат, дар тамос бароед. дӯстони азиз, дигари эъдоди мо Opel Vectra B мебошад. дути соли баромад 2000 сол, мотори 1.8, коробкаш механикаи, танҳо бензини қади ҳаракат мекунад. мошин гуфтагие ки дар ҳолати хуби техникӣ мебошад ки қарор дорад дар Душанбе. нарша 51000 сомонаш мегӯяд. хоб 5 моҳи дигар танировка ҳуҷҷат дошта будааст. 4 та баллони пачка, мошин бе ягон камбуд. нафароне ки мошини тоза гуфтагӣ биден бо нархи дастрас 51000 сомон. боз камтарак савдо мешавад дар рақамҳои 881 00 11 64. қади ба ҳамин рақамҳо ҳатман дар тамос бароед. дӯстони азиз, я марҳамат, боз як то дигар Opel Vectra состояниеш бениҳоят хуб ёфтем. дути, яъне ки як хел одамо бечкаш мегӯянд. 2000 сол, газу бензин кор мекунад. коробкаш механикай, мотор 1.8 литрай. 4 диска баллон пачка, дари пеш электропакет, ҳолаташ беҳтарин, кузуфаш тоза, мотор, коробка ходовой сатфоиза. мошин гуфтагия ки чашкиёш варид надорад, умуман задагӣ пусидагӣ надошта будааст. хоб газу бензин гуфтем кор мекунад. қарор дорад айни ҳол дар шаҳри Душанбе. нарша 58500 мегӯяд. дар рақамҳои 902 13 70 70. марҳамат, ба ҳамин рақамҳо метавонед дар тамос бароед. дӯстони азиз, инак дигари эъдоди мо Opel Vectra S мебошад. соли баромад 2004, сӯзиши шориш, танҳо бензин, авиамотор 2.2, коробкаш автоматикай. мошин дар ҳолати хуби техникӣ мебошад. кузуфуш тоза, 4 та баллони пачка дорад. хоб мотор, коробка ходовой сатфоиза, кузуфуш седан будааст. задни камераам дошта дӯстони азиз. номерош транзит, коробка автоматик гуфтем. мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нарша 46000 сомонаш мегӯяд.
коробкаш автоматика мултирул ҳам дошта будааст. дар рақамҳои рӯи экран метавонед муроҷиат кунед, маълумоти аниқтаи мошинро аз худашон дастрас намоед. дӯстони азизи дигари эълони маромад боз як тӯйдигар мошини тоза солаш 1994 Opel Vectra A 1.6 газу бензин кор мекунад. мошин дар ҳолати хуби техникӣ мебошад. кузов хачибег аст дӯстони азиз. Opel Vectra A кузов хачибег 4 балони пачка. хуб мошин краскаталаб нестай дар душанбе бо нархи 17000 сомонӣ сирошна фурӯхта мешавад. дар рақамҳои 901 81 82 64 ба ҳамин рақам муроҷиат кунед ва аз номи ютуби мо арзон теҷига ҳатман салом расонед. дӯстони азиз, нафароне ки мошинҳои фурӯшӣ дошта бошед барои реклама кардан дар ватсап муроҷиат кунед. мошинҳои шумо дар муддати кӯтоҳ реклама карда иншоалло ки фурӯхта медиҳем. зиндаву сарбаланду хонаобод бошед. маромад дӯстони азиз, инак дигари эълони мо Opel Vectra A арзонтарини Vectramon ҳамин Vectra аст дӯстон. 91 сол газу бензин кор мекунад. мошин кузовуш камтар кор дошта будааст. дар душанбе мотор 1.6 коробкаш механик будааст. нарша 11000 сомониш мегӯяд. дискҳои простой 4 балони 70-80% дорад. кузовуш кор дошта будааст. мошин находвай нархаш гуфтам 11 маромад дар рақамҳои 974 51 00 51 ба ҳамин рақамҳо ҳатман метавонед дар тамос бароед. дӯстони азиз, маромад боз як тӯйдигар Opel Vectra A солаш 1994 мотор 1.6 литраи коробкаш механикаи танҳо бензин хади ҳаракат мекунад. мошин гуфтааги ки дар ҳолати хуби техникӣ мебошад ки мотор коробка хадаву 100% 4 балони пачка краскаи мошин навкадаги бензини холе хади ҳаракат мекунад. нарша 23 таш мегӯяд. документи солонаш пӯчидагидаст ва утилизатсияам надоштааст. дӯстони азиз, 23 бо савдо мешавад дар рақамҳои рӯи экранда 918 44 51 маромад ба ҳамин рақамҳо метавонед дар тамос бароед. мегузарем ба ҳафтумин Vectraи фурӯшиамон. дӯстони азиз, Opel Vectra солаш 1992 мотор 1.6 коробкаш механикаи газу бензин кор мекунад. мошин дар ҳолати хуби техникӣ мебошад. гуфтааги ки мотор коробка хадавои 100% газу бензин кор мекунад. қарор дорад дар шаҳри душанбе. нарша 21 таш мегӯяд. вариантҳои алиша маромад пешниҳод кунед. варианти алиша мешавад ба ягон яъне ки зафира ёки ба ягон портер қадим асан алиш мешавад. болош пул метиҳем. соҳиби мошина мехоҳад қайд кардагӣ ҳастай. дар рақамҳои 933 31 33 33 рақамҳои ватсап ва рақамҳои дастиш кор мекунанд. метавонед ба ҳамин рақамҳо дар тамос бароед. дӯстони азиз, дигари эълони мо Opel Vectra B2 ёфтем бо нархи дастрас сирошнаи фурӯшӣ солаш 1997 сол мотор 1.6 коробкаш механикаи газу бензин кор мекунад. мошин кузовуш тоза балонош 60-70% ҳастанд. холос бе ягон камбудӣ дар душанбе бо нархи 26000 сомонӣ дӯстони азиз фурӯхта мешавад. балонош яъне ки дискҳош простой ҳолатиш хуб. мошин находвай 26 мегӯяд. боз контракт савдо мешавад. маромад дӯстон, метавонед ба ҳамин рақамҳо дар тамос бароед. дӯстони азиз, дигари эълони мо Opel Vectra A солаш 1992 мотор 1.6 коробкаш механикаи дискҳои простой балонош 70-80% ҳастанд. мошин находвай мотор коробка хадавои соз дар шаҳри душанбе фурӯхта мешавад бо нархи 13000 сомон мегӯяд. дӯстони азиз, хоб нафароне ки Vectra ахар бошед бо нархи дастрас 13 таш мегӯяд. боз аз пеш бибинед. иншоалло ки савдо мешавад. 92 сол
дар рақами 002 36 46 46 ҳатман метавонед дар тамос бароед. дӯстони азиз, ба хотири меҳнати мо лайкҳоро по-братски бизанед ва дар канали Арзон Тежики подписатсия кунед, чунки дар ин канал як рӯз навори хонаҳо мешавад, як рӯз навори мошинаҳо. Зинда бошед, Аллоҳи меҳрубон нигоҳбонтон бошад. дӯстони азиз, дигари эъдоди мо маромад боз як тӯи дигар Opel Vectra ёфтем бо нархи дастрас 94 сол, мотор 1.6, 4 баллони пачка дорад. Утилизатсиям кардагӣ будааст, номерам дошта будааст ва документи солонааш чанд кай дигар як 4-5 мой дигар дӯстон ҳуҷҷат дорад. қарор дорад мошини айни ҳол дар шаҳри Душанбе, краскаш сафед, срочно пул дар кора, нарша 12000 сомонаш мега нафароне ки конкретно гирифтор бошед. дар рақами 788 80 80 54 ба ҳамин рақам ҳатман муроҷиат кунед ва маълумоти пурра аниқтари Vectra-ро аз худашон пурсон шавед. дӯстони азиз, маромад боз як тӯи дигар Vectra A солаш 1994, мотор 1.6 литраи, коробкааш механикаи газу бензин кор мекунад. мошин гуфтагие ки дар ҳолати хуби техникӣ мебошад. мотори коробка 100%, 4 баллони 70-80% дорад. кузоваш тоза, дискҳои простой 1.8 будааст дӯстон мотораш бахшиш. нархша 18 таш мега бо савдо мешавад. дар рақамҳои 37 05 05 19 ҳатман дар тамос бароед ва маълумоти аниқтари мошинро аз худи соҳибашон пурсон шавед. Vectra-харо маромад дӯстон, ба хотири меҳнати мо лайкҳоро по-братски бизанед, чунки дастгирии шумо пешави мост. мо бе дастгирии шумо вообще пеш намерем. ба ҳамин хотир лайкҳоро бизанед, дар канал подписатсия кунед, чунки ҳар рӯза аз нархи навои мошинои фурӯшӣ бохабар мешавед. ва дӯстони азиз, чӣ навои мошине ки лозимтон бошад дар комментар бинависед, ҳаракат мекунем ба шумо кофта баъди шумо пешкаш мекунем. Opel Vectra A дӯстон, солаш 91 сол, мотор 1.6, коробкаш механикаи газу бензин кор мекунад. кузоваш тоза, краскаш сери бинисти. хоб, дар шаҳри Душанбе нарша 11 таш мега маромад дар рақамҳои 101 43 22 11 ҳатман дар тамос бароед. боз гуфтагия савдо мешавад. маълумоти пурра аниқтари мошинро аз худи соҳибашон пурсон шавед. дӯстони азиз, боқӣ сарбаланду хонобуд бошед. нафароне ки мошинои фурӯшӣ ёки хонаҳои фурӯшӣ дошта бошед, дар ватсаи ман 911 32 43 44 дар ҳамин ватсап сураташа хати маълумотҳои пурраш роӣ кунед. реклама карда дар муддати кӯтоҳ хонаҳои шуморо ва мошинаҳои шумо дӯстони фурӯхта медиҳем. зинда бошед. ба ҳаматон тамошои ба фароғатро хоҳон ҳастем. хайр дӯстон, худованд нигоҳбонтон бошад.